Бардор Амад, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Марҳамат бародаро, бо як дархости кардагии шумо видео дар бораи Пабло Эскобаро. Бародаро, компанияро ба шумо тавсия метавонам ки одамои наздики ма хешта бораи хидима ба ҳамин компания граница мераванд, меоянд, мигратсиони карта мегиранд, мошинои замонавие, комфорт қати мерен, бе ягон проблема мегарден миен. Номерошон дар описанияи видео ҳасте бародаро, занг бизанен, айноми канали SM Шарипов гап занен, бо скидкатон мекунам. Ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан он қадар мегӯям ки чӣ гапи хабаре ки дар бораи Пабло Эскобаро шумо дар видео мешнавен, агар дар назари шумо чӣ гунае ки натова натиҷаи ҳама корои ҳами хела бад анҷом меёфтагиай. Барои ҳами ҳеҷ кара тавсия наметавонам ки ҳаёти ҳами одама ба худаш пример кунам. Писари фермер ва муаллима сар мекуна фаъолияти худша айдаздии мошин ва сангое ки дар болои қабристоно мондагӣ буданд. Ва дар охир ҳама хеле мешавад ки яке аз бақувваттарин наркобаронҳо дар таърихи одамизод мешавад. Мисли Ал Капон и одама халқ дӯст медоштанд. Барои чӣ? Барои корои хайр мекардагиш. Стадион месохт, мактаб месохт, банлиса месохт, ҳатто шаҳр ва район сохтагия, як райони калон. Яъне ки ин одама Робин Гуди колумбӣ мегуфтанд. Дар видео гап мезанем дар бораи одаме ки дар оилаи камбизоат ба воя расид ва яке аз бойтарин одамо дар таърихи одамизод шуд ва қариб буд ки президенти Колумбия мешуд. Як чанд маълумот дар бораи ҳамин одам. Агар варзиша нағз бинӣ, мухлиси ягон ҷанговар ё ки ягон бозингари ягон даста бошӣ, бутонӣ угадат кунӣ ки кадом даста ғолиб мешава ё кадом ҷанговар дар ҷанги пешомад бурд мекунад. Ту метавонӣ ставка кунӣ, бурд кунӣ. Чӣ хел ва дар куҷо ставка кунӣ, ссилкаш дар комментарияи видео закрепит кардагиам. Фаъолияти худша сар мекунад бародаро айдаздии сангҳои мазор, яъне ки санге ки дар болои қабристон мондагиам медаздид, чизе ки дар болошо нависондагиа тоза мекард ва дигародам мефурӯхт. Соли 1976 Паблои 27 сола ба Марияи 18 сола оила барпо мекунанд. Ба наздикии ин зан уда писар таваллуд мекунад ва баъди 3.5 сол як духтари дигар. Ба он нигоҳ накарда ки Пабло Эскобаро ҳамавақт уда хиёнат мекард, ин занак то охира қатиш зиндагӣ мекунад. Солҳои 70 ва 80 ниёз ба наркотик хела сахт буд ва Эскобаро намехост ки ягон кас қатӣ ин чизи худша тақсим кунад ва конкурентое ки пеш меомаданд ӯ нобуд мекард. Нобуд кардагиа ҳамин хел наркобарони калона ба мисли Фабио Растрепо. Миёни солҳои 1980 картели Пабло Эскобаро $420 миллион дар як ҳафта даход меовард, ё ин ки 22 миллиард дар як сол. ҳар моҳ Пабло Эскобаро $2,500 расход мекард барои оне ки резинка бихарад, то ки сумоша резинка кунад. Пабло Эскобаро дар вақти пеш рафтани кори ҷиноятии худаш идора мекард 80% наркотики Америкаро ва дар 30 солагиш Пабло Эскобаро мешава яке аз бойтарин одам дар ҷаҳон. Хела вақти бисёр аҳли оилаи Эскобаро хела хуб зиндагӣ мекарданд. Вертолётҳои шахсӣ, яхтаҳо, чизе ки дига одамо дар хоб мебинанд. Не ки ин кор хела дур давом намекард. Фебер айдами Эскобаро мешава ва вақте ки сиркунопешкун будак дар ҳаёти ӯ маҷбур мешава ки пинҳон шава ва ин зиндагие ки ором мегзарондан аллакай айдаст метаванд. Баъди Пабло Эскобаро аллакай дар бораи сумне, дар бораи оромии аҳли оилаи худаш фикр мекард. Ба он нигоҳ накарда ки ин қадар миллиард дошта ку наметавонист ки чӣ хеле ки мехоҳад ҳамон хел зиндагӣ кунад. Як вақт дар хонае ҳастанд ки хона отопление надорад, духтари ӯ хунук мехӯрад. Пабло Эскобаро $2 миллион алов сар метад, то ки духтарша гарм кунад. Барои дили халқа ба даст овардан Пабло Эскобаро корои хайриявӣ бисёр мекард. Раҳ месохт, раҳҳои калон, хона, детский домо, одамои камбизоат ва одамое ки хона надоштанд ҳамашонда бе пул хона мекард, медод. Ва ин кори худша ҳама хеле мефаҳмон ки уда кинай нигоҳ кардан дар ҳолате ки ягон одами камбизоат, ягон одаме ки дасташ намераса азоб мекашад. Не ки ба ин гапҳои ин нигоҳ накарда ба терактое ҳастае ки худаш ташкил кардагиа. Соли 1993 одамои Эскобаро дар як мошин бомба мемонанд ки дар пеши магазине буд ки бисёр одамо дар оҷа буданд ва дар натиҷа ҳам гудак мебара, ҳам калон. Ва худи Эскобаро бародаро ҳамин хел одами чӣ буд ки ӯда фарқ надошт. Агар одаме ки дар раҳи ӯ мебаромад, барои ӯ фарқ надошт ки ӯ кияй, ӯра янима мекард. Барое ки дар кори худаш ягон кас монеа нашава, корша озод пеш бара, Пабло Эскобаро политикора, милисҳора,
судора касе ки метонист ҳами корда қобилият нишон бута мехарид чун ва агар харидан намешид шантажшон мекард паставидшон мекард ягон кор дига мекард ва агар ишам намешид мекиштшон яъне ки принсипи ӯ ҳамин буд ки ё пула бигӣ ё ки тира. Пабло Эскобаро наёмникҳо бисёр дошт, яъне одамоеро гирифтагӣ буд ки фармоншон медод мерафтан одаморо янима мекардан. Ване ки дар байни ҳо як наёмники буд ки ӯ дар ӯ бештар бовар доштак бо номи Васкес. ин одам қариб 300 одама ба дастҳои худаш киштагия, қариб 3000 одами дигара ҳукми қатл додагия. Амала ҷинояти калони ин одам ҳастай киштори кандидате ки бояд президент мешид дар Колумбия соли 1989. ва ин одам албатта ки ҷазои худша гирифтак барои корҳои кардагиш ва мегӯяд ки агар Пабло Эскобаро ҳозир як бори дига ба дунё биёяд, албатта ки ман қатъи ӯ кор мекунам, барое ки ӯ бисёр чизоро мара нишон додагия дар ҳаёт ва бисёр чизоро ба мо додагия. Генерали политсия Мигел Марсумарси наркобарон барои куштани ҳамин одам соли 1989 зданира мекафона ки дар натиҷа 49 одам ба ҳалокат мерасад ва 500 одам зиёд ҷароҳат мегиранд. ва дар хиди ҳамин сол Эскобаро мехоҳад ки президенти ояндаи Колумбияро бикушад. вақте ки Эскобаро хабар меёбад ки ин одам дар пассажирский самолёти компания Avianca парвоз карданияд, дар ҳамин самолёт бомба мегузорад. баъди 3 дақиқаи парвози самолёт мекафа. дар ин ҳодиса 800 одам зиёд ба ҳалокат мерасанд. вале ки баъдан мефаҳманд ки Сисар Гавир, яъне ҳамин одаме ки бояд президент мешид, яъне ки президенти оянда дар вақти охир планош дига шида напарида. соли 1991 ӯро дар як тюрмае мешинонанд ки худаш месозад, ки дар ӯ тюрма чизе ки мефорад буд, мисол тюрма не мисли як курорт буд ва одамои давлатӣ ё ки ягон сохтори қудратида мумкин набуд ки аз 3 километр наздик шаванд. ва як маълумоте ки дар вақте ки ҳамин бизнеси ҷиноятиша пеш мебурдак, ҷони 10,000 одама гирифтагия ёфт. ӯ душманоша ё ки касе ки пеши раи ӯ мебаромад бераҳмона, бепушаймонӣ мекушт. Пабло Эскобаро дар таърихи одамизод яке аз наркобарони бақувваттарин, пурқудраттарин, золимтарин на танҳо дар Колумбия, балки дар тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Фирка Давлатзода салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Абубакр Назаров салом ба ҳамаи ғарибо. Имран ТВ салом алейкум акаҷон, созе нағзен акаҷон, саломатиё кору боро зиндагиё хубай. Алейкум салом раҳмат брат. Ин акаҷон якум просмотр, якум лайк, якум комментария. Баҳодур Холбобоев салом, зинда боши радной. Алейкум салом. Месуд Озил салом алейкум все мигранти Таҷикистон, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Бобоев Эмомалӣ салом. Алейкум салом. Сабр лайф салом алейкум бародарон. Аввал ба Муҳаммад Шарипов салом, ба мардуми Ёвон. Азамдин Абдаҳ алейкум салом, ба касоне ки дар видеоҳои пешинаш салом дода буданд. Раҳмат барои паёмо. Имран ТВ акаҷон салом алейкум айказан ба ҳамаи мардуми мусалмони дунё, ба кулли мардуми Тоҷикистон. гап нест радной видеода. Рум Сити салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Месуд Озил афанди харқати омадеса душманош куштаниан афандира раҳша мегиранд, меган бест мо туда гап дорем. ва афанди мега бестин, ма бурам қопчаи гап ма меорум, гап мезанем. Сарш метан мерава. бародари тоҷик ба худои кора худам кардагим нав Россия омада будам, русиро намедонистум. Магазин даромадам писта харӣ. Намедонистум чӣ мешава писта. Гуфтам уж можно 1 килограмм. Берузчик топ. Дар донишгоҳ муаллим аз 3 донишҷӯ духтар мепурса он чиз ки дар 20 сония мехеза. Баяташ мега муаллим шарм намедоред? Айб. Ва дигимуш мега эй муаллим шарм дор, аи саволи додагид. Ва сеюмуш мехеза мега фишори хун дар 20 сония мехеза. Муаллим мега офарин бат бира давуд гуноҳот бугу ки чизе ки ӯҳо фикр кардагӣ буданд дар 4 сония мехезад. Рамонали Ҳусейнов афанди боғи ҳамсоя дуздӣ мерава, баъд ҳамсояш меқапаш мега датори дарахти сеюма чӣ кор мекунӣ? Афанди мега ғалтидагиёша дар ҷош мондесам. Рамонали Ҳусейнов я магазин дар мегира, баъд одамо алова намекушанд магазинчӣ мега барои чӣ ёрдам намекунед алова бикушин? Одамо меган ҳоли дафтари қарзо насӯхтае. Парвин Абдуллоев ду бача ҷураҳо якдигарашонро прикол доранд ки дар ҳамин вақт як мусафед мегзара. Баъд як бача тарафи мусафед мега эй боби я сомон те ҳамира вай кун. Ба мусафеди шух буда мега чӣ хеле ду сомон тиюму ҳар дутона вай кунам. Карим Латипов дар як квартира ду тоҷик қатъи як рус зиндагӣ мекунанд. Номи якаш Раҳмон, номи дигариш Раҳим. Номи рус боша Андрей. Ба ҳини авқот хирида тоҷико бисмиллоҳи раҳмони раҳим меган. Ба урус мега ё чӣ ба номи худшон намеган, номи маро намеган. Ба дофи дига меша урус пеша ҳама меяд дар сари дастархон мешина мега бисмиллоҳи раҳмони раҳиму Андрей.
файзрез тиҷи афанди донишгоҳ ба бобои хуб тамом мекунад, ба яке дипломи сирх метиянаш, ба диплома мегира, харш мекунад, медаронаш. ба ҳама ҳайрон мешаванд, меган чӣ диплома даронди? Харш мекунад, меган мебахшен ку, ман дар шумо занак нестам чизи сирх бигирам. ошуқбачаи саргардон афанди мега ҳамин Исм Шарипов бисёр проекти зур бароварда. Мара қариб чини қадами Қурбон Звезда ютуб кардиса. Умедҷон Табаров афандиро пурсиданд, ту дар кадом фасли сол таваллуд шудагӣ? Афанди гуфта, ман дар Родом таваллуд шудагим. У вақто фасли сол набуд. Бардор, дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Видеои нава интизор шавен. Хайр то видеоҳои оянда.